сарсон саргардон шида ба уҷа нарен. ба дар назардошти рӯзи 9 май шинавидаем авф шидай. Метонем салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. ҳатман дар видео лайк гузорен ва бо диққат то охирша гӯш кунед. дар мавзӯи мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳоҷирони тоҷик чӣ гуфт суҳбат мекунем. бародарои азиз, ягон нафари шумо бихоҳем ки пул кор кунен аз интернет, номери WhatsApp меброя, ҳамуҷада бинависонед, ҳамаша барои шумо мефаҳмонам. хуршдори мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳоҷирон сахр ва таътил дорад. мо як-ду рӯз пеш дар ин масъала як навор кардем, бигем аз рӯи комментария хондем ва чандин нафарҳо қайд кард ки сахр ва ягон вақт выходной надорад. Ҳеҷ чиз хатое, фаромӯш накунед. Праздник инагда вақтҳое мешавад ки ҳамуҷадам рӯзи истироҳатӣ метиҳанд ва пешакӣ барои шумо хотиррасон кардан сабаб ҳамеяд ки сарсону саргардон шида ба уҷа нарен. ба ин рӯзо ҳазор нафарҳо одамо ба уҷа сафар мекунанд барои патент, мисол барои документатсия. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳоҷирони меҳнатӣ хушдор додааст ки маркази бисёрсоҳабии муҳоҷирати сахр ва рӯзи 9 май соли равон кор намекунад. намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора хабар дод барои тамоми шаҳрвандон ки қабули муҳоҷирони меҳнатӣ барои дарёфти иҷозатномаи фаъолияти меҳнатии патент ва дигар намуди хизматрасониҳо дар ин рӯз умуман қабул намешавад ва кор намекунад ва ҳамин хотир сарсону саргардон нашавем. ҳамчунин ин ниҳод хабар додааст ки шуъбаҳои корҳои воҳидии давлатии федералӣ, вазорати корҳои дохилии Русия дар вилоятҳо ва шаҳрҳои ин кишвар қабули шаҳрвандонро ба дар назардошти рӯзи 9 май рӯзи истироҳатӣ эълон мекунанд. дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия муҳоҷирон вуҷуд доранд, қарор доранд ва ҳамарӯза барои документатсия ба як ҷо рафта муроҷиат мекунанд. ба ҳамин хотир вазорати меҳнат барои тамоми шаҳрвандони тоҷик гуфт ки дар ин рӯз сарсону саргардон шида нараванд ки дар тамоми ҷойҳо ғайри сахр ва рӯзи истироҳатӣ эълон шудагиаст. мисол вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия дар ҳар як ноҳияу дар ҳар як шаҳру минтақа шуъбаҳои худша дорад ва ана ҳамин шуъбаҳоро ҳам қайд карда мегзарем ки рӯзи 9 ва рӯзи 10 қабули шаҳрвандонро ба роҳ намемонад ва мисол кору фаъолият намекунад. дар ин ҷаҳоро ҳам рӯзи истироҳатӣ эълон шуд. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. агар ки ягон таи шуморо дар кор боша границаи Қазоқистон перескат кардан ва одамои боваринок кофтеса бошен, ма барои шумо совет метавонем ин ҳамин номерое ки меброя қатишон метавонед ба дили пир ба граница сафар бикунед. бедил нависонда. акаи Сорбон аввало раҳмат. ман синфи 9 будам, аз мактаб баромадам. 2 сол шид мактаб нахондам. 10-11 баъди коллеҷ супоридам. агар хондан равам, хонам хизмат намебарам. ман аттестати синфи наҳиқати хондан медорам. ҳамина фаҳмонед, зинда бошед. вақте ки шумо таҳсил мекунед, ба хизмат даъват намешин. баъди синфи наҳӣ мисол 2 сол вақт гузашт, аллакай 17-18 солагӣ дар қадам ки монден ва шумо ки коллеҷ мехонед, то синни 21 солагира боз аз даъват ба хизмат озод мешавед. як нафари дигар нависонда. пешакӣ раҳмат. ассалому алайкум. ман Абдуллоҳ, акаи Сорбон. чанд бора менависам, намехонем. патент аннулировать шуда буд. Тоҷикистон рафтам, 4-5 моҳ истодам. ба Русия омадам, падача патент кардам. отказ шид. аз сабаби аннулировать патент. срокаш то 4 октябри 25 будай. шинавидаем авф шидай. метавонем патент карда. бародарои азиз, мо дар видеоҳо мегӯем баъзе нафар оли чиза шӯхӣ мефаҳманд. отказ омадани патент аз рӯи аннулировать шидане. аннулировать ки шид, шумо то 1 сола патент гирифта наметавонед. ва барои авф кардани аннулировать будани патентҳо ҳозир авф шудагӣ нестад. авф бигем дар дохили Россия барои касое кардан ки беҳуҷҷат будан, ҳамвора гуфтан рафта ҳуҷҷатҳои худтона дуруст кунену беҳуҷҷат нагардед. Нусратов нависонда. илтимос ягон каси аниқ ҷавоб будад. ҳаст ягон бачаи 1998 ки дар ҳамин призофи баҳорӣ 27 сола шида бошад. Тоҷикистон рафта бошад, нақабида бошанд. илтимос ҳамин савола праша хушу ҷавоб мегуфтем. дар инҷа якчанд нафар фикрҳои худша нависонда. бародар, чизеро ки қонунгузорӣ муқаррар кардагиай,
қонун ҳамун чиза тасдиқ кардагия ҳамун хеле амал карда мешавад. Яъне то 27 кишид аллакай 27 аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. ба ҳамин хотир ин чиза қонун муқаррар кардагия, тасдиқ кардагия. Як нафари дигар нависондаи салом акаи сорумон. Рейдҳоз дар Россия чӣ хел шидагӣ бошанд дар аэропортҳо. Дар аэропортҳо тафтиши ҳуҷҷатҳо ҳастай, чӣ хеле ки пештар буд ҳамун хел ҳастай, мақсад дополнительни проверкаҳорам буд ҳастай. Бародарон нависондай салом акаи сорумон. Телефона зброс бизанед дар аэропорт. Ягон чӣ меган вақти Россия рафтанд. Зброс назанед, ҳеҷ кор накунед. Зброс мекунед, мисол телефона ранги нав харидагӣ мекунед, аллакай подозренида меғалтед. Ба ҳамин хотир ин чиза ба назар бигирем ки баъзе нафарои ҳамин корҳоро кардагиянд, ба ҳамин хотир аз рейс обратно гардондагияншон, яъне иҷозатшон додагӣ нестанд ки вориди Россия бошаванд. Бародарони азиз, саволо боша метавонед бинависонед дар комментария. барномаи дигарда худо хоҳад ҷавоб мегардонем. Зинда ва сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.